Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Мехоҳам имрӯз барои шумо як канали зани пурҳунар бонуи тоҷик, номи каналшон Зани пурҳунарай. Аз шаҳри Брянский област дар як деревне зиндагӣ мекунанд. 40 сола ва соҳиби 3 фарзанд. Дар каналшон тамоми чизаш мо дида метонем. Влогошон ранги влогои маҳ деревнидан. Ранги мо гӯспанд доранд, лекин ё бо гов доранд. Ҳамаи чиз доранд. Япаҷон аз дасташ ҳамаи кор мебиёяд. Бениҳоят занаки хоксор, занаки 40 сола. Вай анами хел ранги видеои ма, ранги канали ма, ютуб канали хучона кушодагиянд ва аз ҳамаи шумо хоҳиш кардам, ки дуромада дар каналшон подписатсия кунед. Тамошобинони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, дуроин подписатсия кунед, лайк монед, аз номи канали мо салом расонед. Пешакӣ ба ҳаматон раҳмат, миннатдор ҳастам. Умедвор ҳастам, ки сухани моро дар замин намемонед. Силкаи каналаш дар якум комментария закрепит карда мешавад. ҳатман дуроен подписатсия кунед аз номи мо. тамошобино қад духтарам чақчақ када рафтестем. Фотима кати чипс хурда рафтест. тамошобино бовар кунен 1 соат зиёд шуда инами электричка рафтестем. ҳеч ка намонд, ҳама фроманд. Я мо қад духтам дар ми вагоне, я одам дар он онҷа шидагия. бо дар пуштмонам одамай. хулоса рафтестем. раҳи дароз 3 соат 2 соат 45 минут мо дар раҳ. кӯдаку кати шавҳар ман Муҳаммад Мустафо ва ё омада ба мои айраён мегирам. тамошобино баъд як бигем ки 15 минут мерасем. хона телефони дамаш нимон занг задам, ҳолиам да хона набромадиян, оли бо вокзал ай хона 30 километр дурай тову ҷамия бо брем да вокзал ждат кунем. яне пешакӣ гуфтам шона кор доштиян чӣ доштиян ки ина ҳолиам ва ё да хона мо да электричка ҳози мефроем, ҳеч ка нест мора бигира. Фотима гизалашт. тамошобино ждат накардам шавҳарма, дар такси шиштам, такси гирифтам, қад духтарам ҳозир пункт Видачифа Берлик мерем. ина пункт Видачифа Берлик. ҳозир ман иҷоза касома мегирам, баъд суд хона. Можно кого-нибудь? На тамошобино 34 метр ҳатман проверка када гирен, лекин ма проверкаш накардам. бисёри бад ба такси ждат накуна гуфта омадем шидем тамошо. рафтестем оста оста тарафои хона. тамошобино омадам хона бовар кунед, намедонам чӣ хел дидам дек полис раз за картошка пуст кардани соус осонакай гӯштай мазели буроварда ва я тез да об ҷӯш гирифта тез инам хел соусча фаристам
ҳозир камтар бирёнак шон кунем оша будозим соат 6 десте айси арқот кадесам айси парятка кадесам айси пасдош десам давида Фотима хо вайда мошин хош буртози хо вай Фотима алакай бега шуд аз ним соат пас намази шом мешавад магазин якда чиз дар кор шуд вай рафтестам берун кам борон буридесте 6 градус гармай барои соус май қазелем бичинем тамошобино ина бине агар минуси чанд ам шида боша зеленакои ма ҳеҷ кадаги нестан гашничо исаш хаёли хела калон шдиян майдаҳак будан ина ёшабине машолло чӣ хел шдиян айҷака барои туй ҳам калакане карда будам карсон барои хомшурбову салати ош чинда будам ҳатх шруи бамаззаи мида донаша мечоши дадрани пиёзи помидор табуи бамаззае дора ки ягон кас қатид боша ки қиқуртову шакарров када бамазза када хӯри тамошобинои авқот ма кишта рафта буда магазин тайёр шудагиай иншаллоҳ кози ужин мекунем ба мо ишчиёи таом касоне ки хурдистиян ба шумо низ ҳамчунин иҷа камтар дига гашнит чиндам гашничаком қабошон ба маза ба дараҷаш ана хали салати тоҷикона бигем тайёр кардам ҳам хали салата нағз мебинем барои авқотоинам хали суюқӣ ҳама чида дурнуш боша иҷа се намуд ангур овардаги будиян да халденик дидам ай ҳарзеш камака гирифта шудама вай хали хурмои калони ҳам хеб бамазза аҷоибот ҳам хали бо гирифтиян овардиян ай нӯшам да ялали гирифтам дастархона партофтум таоман акамо ужин мекунем ҳама каса сар ҷамъак тамошобинони азиз и рӯзи дигарай рӯзи ҷумъа рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад ва уже бигем ки бегаҳай имрӯз беҳад кор доштум натонистам сразу абзор карда ва хостум ки нами кӯдакоро ҳаҷобаҷо кардам анака барои шуморо навор кардистам рӯзи саиди ҷумъа ба ҳар яки шумо муборак боша мақсад ҳози барвақтаи рӯзи саиди ҷумъа тамом нашудай ва инами ҳама он чизҳое ки ма заказ кардагӣ будам ягомтай ира ма айхадам пул додагӣ нестам ҳамаш пули фаберликай пули ойлики ма якум ойлике ки пулша ма гирифтам аслан ма чӣ хеле ки гуфта будам барои апам кушодагӣ будам даже намепурсидам ки ма ойлики ма чанд сумай чӣ хелай ба ами вице-директор ки шудам баъд дига апам гуфт ки худат гир ойликта апама худша пеш бурдум аллакай худаш соҳиби ойлик шуд гуфт ки ойлики худат айхудат айма айхудат тамошобинони азиз имрӯз бо ма директор шудам вице-директор будам ана ҳозир директор шудам апам старший вице-директор шуд хоҳиш мекунам беаҳамият намони занҳои хонашин биёи ҳамроҳи мо кор кунед ягон ҷои қиндиш нестай ҳамаи кор ба телефонай мақсад корбори хоната мекунӣ 1 соат ним соата ҷудо мекунӣ дар телефон кор мекунӣ анами чизе ки шумо дар рӯи устали ман мебинед ҳамаи ҳами ойлики май ҳамаи иё будем ки барои ма қадр доранд ва ман фахр мекунам ки анамиёро ма ба меҳнати ҳалоли худам ба ақли худам ба телефон кор карда ман соҳиби анамиқа чиз шудам ҳозир ман ҳамаша полни абзор мекунам ҳамаи иёро ма барои чи бисёр заказ кардам ай ҳамаи чи заказ кардам бисёртон барои крем барои доғи рӯ мепурсен бисёртон мегӯен чӣ хали барои маршина дар корай чӣ хели кадан дар корай анака ҳозир ма шумода аяк лав навор карда аллакай ма бигӯем ки истифода бурдум як хеле ай ҳамиёра результатошонам мегум ва анаи креми тоналине ки мебинен ира пештар ма заказ кардагӣ будам хостум ай ҳами барои шумо тавсия азим аҷоибот креми тоналини нархшам уқа қимат нестай 200 чанд рубла ё 300 рубла ҳами қай ба фикрам
баъд инаи духи ренатаам хелаши заказ кардаги будам. Ишам буш аҷоиботай. Аи ҳар намуд цветш сирхш ҳастай, ҳар хелаш ҳастай. Анаи духиҳое ки нав заказ кардагим ҳозиёша абзор мекунам тона. Тамошобино ина ҳамаша ай коробкошон буровардам, клёнкошона кандам ва инаи косметичка ҳай. Косметичкара ма дар сурат медидам, хеле рангшанги майдаҳак метофт 400 чанд сум буд, хато накунам. Хайна бигем 500 сум. Лекин дар асл аҷоибот калони хушрӯ. И мешава ки инаиҷаш бандак дора, мехем вайшда маҳқулум шид кашол кадаги буд. Аин бандаш кашол кадаги буда. Дар иҷош мақсад инаиҷа клёнка ҳай, дар иҷош ҳамаи ми косметика, дар иҷа шампун, дар иҷа боз замок дора, киста дора, мақсад ҳамаи чиш ҳамихе бигем дохтаги буд. Дар ҳамон сурати вақти каталога тамошо кардам, беҳад маҳқулум шид ки ҷоям равӣ, мақсад ҳамихе мегирӣ, мепӯшӣ, мебарӣ, ба кашол мекунӣ, мақсад чизее дар кор бошад, зубной паста, щотка, собун, шампун, ҳамаи чӣ мебарад. Косметичка заказ кардам. Анакаҳои телефона дар штатив мемонам ва якта барои шуморо дар бораи ҳамон чизҳои гирифтагим вай маълумот дода, чени медонистагим, уқа профессионал намедонам, чени медонистагим мефаҳмонам тона. Баъдан дар оянда истифода бурдам, бо кадомаш чӣ хелае гуфта бо ҳамин каналам эълон мекунам. дӯстони азиз, мехоҳам ки абзор ма ай кремо сар кунам. анаи крем гиалуроновый гел алоэ вера. И крем ночной маска ҳай, шабона мекунен. Барои маршиное ки пайдо шудагиян, нав пайдо шудагиян нест мекунад ва рӯтона беҳад мулоимаки хушрӯ мекунад. результаташ аҷоиботай. Ман ҳамаи иёра якта апаҷон дорам, ай ҳавай пурсида, кадомша истифода бурдагиян, маълумот гирифта ва маълумот ҷамъ карда барои шумора тавсия метиҳам. Любой маршина нест мекунад ва чихе бигӯм, маршиное ки мақсад нав пайдо мешаванд, ку мақсад якчанд моҳ шудагие ки нав дар рӯи шумо пайдо шудагиян, анавайора и бесолай, мақсад сол надорад, бевозрастай да, мақсад ҳастай кремҳои барои маршинае ки ай 25 то 35, ай 35 то 45, ин не, и барои ҳамаи сол мешавад. ина дарунаш чӣ хел видаш, ира дарун мекунен, тамошобино, ранги маска мешавад, баъд ранги клёнка мешавад, снимат мекунен, мегиринаш. буш аҷоибот, бӯй ба мазза биромад. ана дуюмаш чиай? Крем против пигментация для лица и рук. И тамошобино дар видео қахшун омадист. Айш ира бисёре ай шумо пурсида буден, крем барои доғ гуфта буден. Анами крем барои доғай, барои доғ, барои донача, барои ҳамаи чӣ нест мекунад ай рӯи одам. ирам беҳад таъриф кардан, креми зурай гуфтам. Ман надорам ягон доғ, ира просто ман мехе заказ кардам ки шумо да нишон тиҳам, тавсия тиҳам. Масад аймарам заказ кунен, марҳамат, ма зангои шуморо занг назанен, ма смс нависен, да ватсап бинависен, ма интизорум. Вақт ёфта ҳаматон да ҷавоб метиҳам. Фақат занг назанен, тамошобино. Занг ки бизанен, ма ҳами фақат ҷавоб доданда успед мекунем, хеле зангда бахшиш ки успед намекунам. Баъд иш гел для век, креми корейские барои мелких морщин ва круг глаз. рахрахакое ки дар гирди чашмтонай, анавайора чихе бигӯм, иқадр дастон мегирена, анайхе када мақсад мекунен, намешакена, ҳамихе када гирди чашмтон кати движения дора.
мекунем барои милки маршин корейский крем беҳтарин крем ба ҳисоб меравад. бисёри ҳами одамо ай ҳами кремо заказ мекунанд. марҳамат, нархошона ман намедонам, қимат нестан ба фикрам. хай бо менависен каталгароитон мекунам, бо худтон мебинен нархошона. бас ай ҳама чизи муҳим барои мо занҳо анами бай ҳама чизи муҳим барои мо занҳо инами кремай мягкий гель для умывания. мақсад барои ба собун шудан вообще мумкин набуда, рӯра қоқ мекуна, рӯра тез маршин пайдо мекуна. шумо кӯшиш кунед ки ба инами ман хамам якум бор гирифтаистам, якум бора истифода мебарам, ҳоли истифода набурдамаш. хоса як капел ки мегирен дар кафи дастон ранги собун рӯтона мешӯен. и бигем собун барои рӯ иш. баъд инаи вайма тенора интихоб кардам. ман ами редка, беҳад редка бигем дар як ҳафта мақсад як бор ё ду бор ами мақсад кайкаям шавҳарам биёя, ман косметика истифода мебарам ва тёмни нағз мебинам, ба ҳами цветошам нағз мебинам. намедонам 1100 сма ё 1300 сма инами хадашамаш неким вазбина ки хушрӯ цветошам бинен чихе фасони обычни аҷоибот маҳқулам шад. баъд кисточка барои румяна заказ кардам. румяна ина хадаш румяна нархош қати мегуфтам аҷоибот мешида, неким чихела айдаоҷа нигоҳ накардам, ам хе падряд бигем вайш кардам, заказ кардам. ина румяна дар инҷа ду цветаи розови ва камтар блеск дора, аҷоибот ирам хушрӯ. ман нағз не ки румянара нағз мебинам, хичам истифода бурданашам нағз мебинам. баъд ина хали кисточка барои тен заказ кардам. кисточкаҳо 300 рублиян ҳамиқайян. инаи кисточкаш барои қош, баъдан бо даиҷа ман туш заказ кардам. тушам ҳаси нишон метсим формаша. ипараш хали ҳаворакае, ипараш шоткача дора. ина хали туш заказ кардам. баъдан подводка насиб иншоаллоҳ аиспас чизе ки заказ кардам нархоша менависам. аёдам буромада нархоша вообще даже аҳамият надодам. инаи подводкаш борика ки хушрӯники. это подводка. ба инаи тональный крем. и тональный крем ина коробкаш. тональный крем ҳам ай офтоб нигаҳ медора, ҳам ай хунукӣ нигаҳ медора. баъд вақте ки дигар тональниёро мекунен ранги килёнка меиста дар рӯтон, рӯ нафас намекаша. и тональнида рӯи одам нафас мекаша, кислород ниайда. он чизе ки дар ҳама косметикаҳои Faberlic ҳамаш кислородниянд, ҳамаш. инами румянарам кунен, румяна ай румянарам рӯ нафас мекаша. дар танои ҳамаш наистагия ки кислород ния. баъд яктай дига ина хали пудра заказ кардам. мехостам ягон пудраи калон, лекин набуд, ҳамин буд, ҳамина гирифтам. баъд дута ай инаё гирифтам, гел для душ. якта шафтологӣ, якта миндальни. ба якта ина хали шампун для глубокое восстановление волос. баъд шампуна ки кати шушти, ина гелаш кати, баъди гел кати мешӯи беҳад муйсара бигем чихе ҳавора ки хушрӯи приятне мекуна. яктаги шампун кӯдакода, якта имтингел,
ба тамошобино инаятаи хеле фотимада заказ кардам. аҷоибот неки маҳқул шуд. Ҳамин саҳари ман истифода бурдум дар мои сари фотима. Вақти шона карданда ай чанд тарафаш ба ҳамин задам. Шона кардам, ҳамин хел мӯи сараш мулоимак ки хушрӯи ҳаворак шуд. хвости кардам, ҳамин хел гирья накард. ҳар вақте сарашона кунижда гирья мекард. И карад ай ҳамин кардам аҷоибот хушрӯ будай. Барои бачаҳоро мешава ин Муҳаммад да сайром мекунам, да сараш мешакум, шона мекунам, аҷоибот хушрӯ меиста. бушам беҳад бӯи бамаза. ба ма дезодоранти ҳам дорум Рексона, лекин ина хали шаҳре ки ҳам нағз мебинам. Якта алоиша заказ кардам, иш антибактериальни, ҳарчам антибактериальния. ма помада истифода намебарам, просто барои чӣ хел бугум балзам барои накафидан. баъдан яхе вақто мешава ки заказ мекунам, ба шумо мепурсем ки чӣ ба шуда заказ намекунӣ, фақат худуда заказ мекунӣ. шум худаш да мехара. канали ман ҳай ма чизои хардагие ки шум барои хардагие абзор намекунам ва хостум анами комплект. ино ҳар якаш отдельно меистанд дар Фаберлик, лекин ман анами бигем ки комплект заказш кардам. ҳамаша дид, духиш аҷоибот, духи васмои элемент аҷоибот, буш хушрӯ маҳқул шудак. иш гел для душ, иш дезодорантчам аҷоибот маҳқул шуд. Муҳаммад Мустафоли ҳардаш қабиян модам ранги духи дадам заказ мекунӣ. майли гуфтум ранги духи дадат шумодам заказ мекунам. ба инаи креми миёд молоко ира ма чанд сол 1-4 сол шуд бигем истифода мебарам, хато накунам. 1-4 сол шуд ами крем истифода мебарам. баъде ки ай баъди обозӣ кардан мебурӯӣ барои ҳамин телаҳай даст, рӯ, по ҳамаш аҷоибот мулоимак мекунад. аҷоибот якта буд, аллакай иқақш мондагӣ буд, 2 заказ кардам, ҳаво хунук шудагия. баъд 2 духи барои худмат заказ кардам. телефонам да байн занг зад тамошобино. телефон ма ан штатив гирифтам, занги муҳим буд. ба инаи 2 намуд духира, инами духи аҷоибот духи ҳаматон да тавсия метиҳам. буш стойки аҷоибот, бӯи хушрӯ, приятни. инаишам духи қимат не, лекин буш беҳад ширини хушрӯ. тамом абзори мо тамом шуд. анакаҳои ма ҳамёра дар ҳами косметичка меандозум, калону майдагишаш мода нишон метиҳим ози ҳамаша. тамошобино, ма ина ҳамаи ҳамон чизое ки мақсад барои косметичкаҳан ҳамаша дар дураш андохтагиам. фақат дар иҷа ҳамин шампуну гела ҳамин хелиёра ма мондагӣ нестам ва ёра баня мебарам, ҳамомда мебарам. мемону нигоҳ кунед, мешава ки мақсад вақте ки куҷои раҳкӣ мешавӣ мегирӣ, хеле япараашон мемонӣ, ба ҳузур мебара, замокша маҳкам мекунӣ, мебарӣ. ман ҳозир мебарам, ира дар ҳамомам кашоф мекунам. дар иҷаш боша нигоҳ кунед, тенам мондагиай, румянам дабари тен, румянама инаи сиёҳак анака дранша бинед. дранаш инаи паракшта кисточкаҳо мондагиай, шачапа монда, кисточкаҳо мондагиай. да инаи кисточаки дранакшта Рексона мондагиай. бинед чӣ хел кушоди калонай дранаш.
да и паракш у креми начною мондагиай, да и паракш средствое барои мӯи сари Фотима мондагиай, да инаи ҷаш бинем. Баъд аи байнаш духӣ мондагиай, духӣ калон мамондум, да иҷаш танали мамондагим, да мобайнакш духӣ, да иҷаш собуни барои рӯра шуштан мебарам, ям да ҳамомон мемонам. Ҳози хеле замо ки иҷашро маҳкам кунам, бубивча нишон метим шумода. Ина тамошобино, замока куша маҳкам кардам. Чихе аккуратни зебои хушрӯчаи судагӣ бини сеэтажаи косметичка. Мешава ки ҳамо ай болоша инаи болора миёрӣ, да поён мемонӣ, иҷа да инаҳа часпако дора маҳкам мешава, кашлукча мешава. Ҳозир ман кашлукчаш кунам. Неки намешава инеро бояд хов кунам, баъд кашлукчаш кунам. Ҳозир кашлукчашам карда нишонтон медиҳам. Ина тамошобино види кашлукчаш. Нехоҳӣ мекунӣ ҳамаи чи дамиҷай. Кашол мекунӣ, мегирӣ, наиҷаш кнопкаош ҳозир бичаспонам. Тамом марҳамат мегирӣ, ки ҷои барои рафтан мегирӣ. Хел зебо. Ҳамаи чи мебарад дурунаш. Калониша бинед чӣ хел калонай. Янги сумкачаи дастия. Тамошобино, хай маҳқул шудагиҳо видеое ки видео дар шумо маҳқул шуда боша, лайка бимонед. Хай маҳқул нашудагиҳо бахшиш. Дар ҳамин ҷа боша видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. Хоҳиш мекунам ки занг назанен, фақат бинависен ё галасавойро кунен. Ман ҳатмани ва ҳатман шумода ҷавоб медиҳам. Беназорат намонен, кор беҳад осонай. Номеро дар рӯи экранам мондагиай. Номам Саида. Марҳамат муроҷиат кунен. Қати мо дар компанияи Фаберлик кор кунен. ҳам соҳиби ҳамаи инами тӯҳфаҳо мешавен, ҳам соҳиби зарплата мешавен. Фақат хоҳиш мекунам, ки хушрӯ фикр кунен. Закасотона аниқ кунен, ба бинависен. Бисёре аз занҳо фикр накарда, мақсад сурати як қиёмат суратароӣ мекунанд дар ватсапам. Вақте ки қариби закасшона оформит кардан мешава, ҳозир шавҳар мапурсам иҷозат метиҳа, мегӯям баъда охир. Бароям қа вақти хитонам нагире, вақти морам нагире. Аввал шавҳаротона пурсе, пулотона аниқ куне, ки шумо ҳамин чиза мақсад метавонӣ харида ё наметавонӣ. Ба ҳама тааллуқ надора, ба ҳамон шахсоне ки ҳам хеле менависанд. Мақсад морам меҳнат мекунем, менависем, ҷамъ мекунем, чизои нависдагишона нархоша мегем, баъд касб мекунанд. Вақте ки мо каталога дар шумо роӣ мекунем, дар ҳамаш нархош ҳастай. Не ки шумо ба он нархи каталог намегирен, аю арзон мегирен. 20%, 26% скидка мешава шумода. барои ҳамиқа аниқ кунен, хушрӯ фикр кунен, маҷбурӣ нестай, сару сима нашуда. Закасотона оформит мекунем, дар кадом шаҳре ки бошен, мо равона мекунем. Фақат инами шаҳрҳои Россия, дар ҳама ҷои Россия, Тоҷикистон равона мекунем. Дар ҳамин ҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. То наворҳои оянда, худованд нигаҳбонатон.